ман Куруш ҳастам, касе ки аввалин империяи ҷаҳониро сохтам. Туркия, Эрон, Афғонистон ва давлатҳои Осиёи миёна ҳамааш ҳудудҳои мо буданд. ман империяро бо зулм не, бо адолат бунёд кардам. Акнун телефонро ба Дориюш медиҳам. Ман Дориюш ҳастам. ман меҳнати Курушро қадр карда онро идома додам. Ман барои империя низоми давлатдорӣ, қонун, андоз ва тартиботро сохтам. Тахти Ҷамшедро ба камол расондам. Акнун телефонро ба сипаҳбад Сороно медиҳам. Ман сипаҳбад Сороно ҳастам. бо тақрибан 12,000 нерӯ артиши 120,000 нафараи душманро шикаст додем. Дар таърих бори аввал дар ин ҷанг тактикаи ҷанги партизаниро истифода кардам ва мо пирӯз шудем. Акнун телефонро ба Анушервон медиҳам. ман Анушервони одил ҳастам. ман давлатро бар пояи адолат идора кардам. қонун барои ҳама яксон буд, подшоҳу камбағал фарқ надошт. давлате ки бо адолат меистад ҳеҷ гоҳ суқут намекунад. ман Исмоили Сомонӣ ҳастам, шоҳи давлати Сомониён. ман давлатеро бунёд кардам ки бар пояи адолат ва ҳувият истод. забони мардуми худро зинда кардам то миллат гум нашавад. тоҷик будан ифтихор аст. من صدرالدین عینی هستم. تاجیکستانی که تو امروز میشناسی محصول نوری قلم من است. ما این سرزمین را برای شما و میراث گذاشتیم. امروز نوبت شماست. شکوه و عظمتی که در تاریخ داشتیم برگردانید.